салом бинандагони азиз сархати хабарҳост дар радиои озодӣ имрӯз ҷумъа 19 август дар ин нашр дар бораи чор таркиш дар минтақаи ишғолшудаи қрими украина мулоқоти вазирони корҳои дохилии тоҷикистону қирғизистон ҳаҷи умраи президенти ӯзбекистон шавкат мирзиёев боздошти ҳашт шаҳрванди осиёи марказӣ дар русия бо иттиҳоми узвия дар як созмони террористӣ суҳбат хоҳем кард хабарҳои дигар ҳам дорем шаби гузашта дар наздикиҳои фурудгоҳи низомии белбеки воқеъ дар минтақаи аз ҷониби русия ишғолшудаи қрими украина дастикам чор таркиш рух дод михаил разважаев волии аз ҷониби русҳо таъиншудаи севастопол дар саҳифаи телеграмаш навишт ки нерӯҳои зидди ҳавоӣ як ҳавопаймои бесарнишинро суқут доданд у афзуд ки ин таркиш ҳеҷ хисороте дар пай надоштааст моҳи август чандин макони низомии русия дар қрим шоҳиди таркиш шудааст ва дар ҳоле ки мақомоти рус инро иғво меноманд киеф расман нагуфтааст ки дар пушти ин таркишҳо қарор дорад вале ба таври ғайрирасмӣ мақомоти украинӣ ба матбуоти амрикоӣ гуфтанд ки ин таркишҳоро низомиёни украинӣ ташкил кардаанд дар чаҳорчӯби ҷаласаи вазирони корҳои дохилии узви созмони ҳамкориҳои шонхой дар шаҳри тошканди ӯзбекистон вазири корҳои дохилии тоҷикистон рамазон раҳимзода бо ҳамтои қирғизаш улан ниёзбеков дидору гуфтугӯ кардааст вебсайти вазорати корҳои дохилии тоҷикистон менависад дар ҷараёни вохӯрӣ ҷонибҳо роҷеъ ба рушду густариш додани ҳамкориҳо дар самти мубориза бар зидди ҷинояткорӣ ва дигар мавзӯъҳои мавриди таваҷҷӯҳ табодули афкор намуданд таъкид шудааст ки вохӯрӣ дар фазои ҳамдигарфаҳмӣ гузаштааст ҷузъиёти азин бештари суҳбатҳои рӯзи августи вазирони қудратии кишварҳое ки баъди низои мусаллаҳонаи апрели порсол равобиташон мушкил ва марзи қирғизистон барои шаҳрвандони тоҷикистон як сол шуд баста боқӣ мемонад нашр намешавад ҳамчунин дар тошканд дирӯз мулоқоти дабирони шӯрои амнияти русия ва тоҷикистон гузашт тақвияти ҳамкориҳои низоми дар пасманзари фаъолшавии гурӯҳҳои террористӣ дар афғонистон ва инчунин ҷанги бедалели русия дар украинаву вази минтақаҳои ҷудои талаби шарқи ин кишвар дар меҳвари ин гуфтугӯҳо будааст интерфакс менависад дар мулоқоти николай патрушев ва насрулло маҳмудзода таваҷҷӯҳи вижа ба вазъи афғонистон ва амиқтар шудани буҳрони башарию иқтисодӣ ва фаъолшавии гурӯҳҳои террористӣ дар ин кишвар равона шуд русия шарики стратегии тоҷикистон аст ва дар хоки ин кишвар боои низоми 21уи он мустақар аст дар охирин таҳаввулоти атрофи ин пойгоҳ гуфта мешавад ки дар машқҳои низомии ахир дар ҳудуди ин пойгоҳ нерӯҳои мудофиаи зидди ҳавоӣ ба ҳамлаи ҳавопаймоҳои бесарнишини душмани шарти муқовимат нишон доданд дар пойгоҳи 2ум ки барои дарозмуддат дар хоки тоҷикистон мустақар шудааст расман ҳат ҳазор низомӣ хидмат мекунад бар асоси бархе хабарҳо низомиёни ин пойгоҳ ҳам барои ширкат дар ҷанги беасоси русия дар хоки украина ҷалб шуданд ҳеҷ як аз мақомоти тоҷикистон ё русия ин мавзӯъро шарҳ намедиҳанд фсб ё хадамоти федеролии амнияти русия иддао кард ки дар се минтақаи ин кишвар москав красноярск ва новосибирск ҳашт сокини осиёи марказиро боздошт кардааст ки гӯё узви созмони мамнӯи катиба тавҳид валҷиҳод буданд нашрияи комерсант бо такя ба хабари расмии рӯзи ҳаждау августи фсб мегӯяд ки ин нафарон ки зоҳиран дар миёни онҳо шаҳрвандони тоҷикистон ҳам ҳастанд гӯё ба ҳамлаи террористӣ дар метрои шаҳри санкт петербург дар соли 2017 даст доранд ба иддаои мақомот боздоштшудаҳо гурӯҳҳои террористӣ дар сурияро маблағ гузорӣ карда ба амалҳои террористӣ дар русия даъват мекарданд созмони катиба тавҳид валҷиҳодро ташкилоти террористии вобаста ба гурӯҳи давлати исломӣ меномад тасдиқи дурустӣ иддаои фсб ва кумитаи тафтишоти русия дар ин замина имкон надорад ва назари ҷониби муқобил нашр нашудааст вале дар гузашта созмонҳои ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон дар русия борҳо гуфтаанд ки бисёр вақт иддаоҳои амалиёти зидди террористии сохторҳои ҳифзи қонун ки бо ҳабсу зиндонишавии муҳоҷирон мегузаранд сохтакорӣ ва талоши боло бурдани нуфузи онҳо дар ҳукумат мебошад президенти ӯзбекистон шавкат мирзиёев дар чаҳорчӯби сафари расмиаш ба арабистони саудӣ маросими умра ва ё ҳаҷҷи хурдро адо кард дар ин бора имрӯз дафтари матбуоти президент хабар додааст дар изҳороти расмӣ дар бораи ҷузъиёти иҷрои маросим гуфта шудааст ки мирзиёев мутобиқи аркони ислом либоси махсуси аҳромро ба бар карда намоз хонд дуи талбияро ба забон оварда вориди масҷиди алҳарам шуд таъкид шудааст ки ба мирзиёев ифтихори воридшудан ба кабаи муқаддас фароҳам оварда шуд ва ӯ дар дохили он намозашро хонд баъди ин ҳафт маротиба мутобиқи расми тавоф гирди каъба чарх зада сипас аз сафо ва марва зиёрат кард ҳаҷ яке аз панҷ сутуни дини ислом ба шумо рафта ҳар сол миллионҳо пайрави ин дин ҳаҷҷи фарзӣ ва умраро адо мекунанд ҳаҷҷи фарзи бо иди қурбон ба анҷом мерасад вале барои ҳаҷҷи умра сокинон дар вақти дилхоҳ метавонанд ба зиёрат бираванд шаш сол пеш президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон ҳам зимни зиёрат аз арабистони саудӣ дар масҷиди ал ҳарам намозхонда ҳаҷҷи умраро ба ҷо оварда буд ва ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба қурби асъори хориҷӣ имрӯз 19 август қурби расмии рубл бетағйир аст бонки миллии тоҷикистон ҳазор рубли русиро 168 сомонӣ муайян кардааст як доллари амрикои 10 сомониву 25 дирам ва 1 евро 1 сомониву 42 дирам таъин шудааст қурби асъор дар бонкҳои тиҷоратӣ метавонад фарқ кунад ташаккур ки то ин лаҳза моро ҳамроҳӣ кардед хабару гузоришҳои дигарро дар сомонаи озодӣ ва нашри нави барномаи ахбори озодӣ бубинед ки се соат баъд тақдим мешавад